которые вот сейчас, сколько на человек? 6 человек. 6 человек. И ни одного из ближнего зарубежья? Нет. Ни одного? Нет, граждане... дар соли 2020 бинобар пандемияи коронавирус шумораи муҳоҷирон дар Русия тақрибан 2 маротиба коҳиш ёфт. дар ин хусус РИА Новости бо истинод ба Вазорати корҳои дохилӣ хабар медиҳад. ҳоло дар кишвар 6.3 миллион муҳоҷир боқӣ монданд. дар ҳоле ки одатан ин шумора аз 9 то 11 миллион нафарро ташкил медод. айни замон 1.3 миллион шаҳрвандони хориҷӣ соҳиби патент ҳастанд. соли гузашта ин нишон дод 1.7 миллионро ташкил дода буд. бо сабаби пандемияи коронавирус мақомот вуруд ба кишварро маҳдуд карданд ва бисёре аз лоиҳаҳои сохтмонӣ дар Русия мутаваққиф шуданд. ҳукумат чунин мешуморад ки дар натиҷаи тағйиротҳои ҷорӣ бозори меҳнат аллакай то 1.5 миллион нафар коргарон асосан муҳоҷирон аз хориҷи наздикро аз даст додааст. дар робита ба ин рӯзҳои наздик Вазорати сохтмони Русия ба ҳукумат пешниҳодҳоеро оид ба ташкили вуруди содда кардашуда ба муҳоҷирони меҳнатӣ ба кор дар сохтмонҳо тақдим намуд. тибқи маълумоти Вазорати сохтмон дар сектори сохтмон норасоӣ тақрибан 190 000 нафар коргарон мушоҳида мешавад. қаблан Вазорати корҳои дохилии Русия хабар дода буд ки шумораи муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия нисбат ба моҳи сентябри соли гузашта 4 коҳиш ёфта, тақрибан 1.8 миллион нафарро ташкил додааст. тибқи иттилои маркази тадқиқоти стратегӣ, хуруҷи муҳоҷирон аз Русия бо сабаби эпидемияи коронавирус боиси норасоии нерӯи корӣ дар 40% ширкатҳо намоён шудааст. дар ояндаи наздик 15% ширкатҳо метавонанд ба зарурати зуд ҷалб кардани кадрҳои нав дучор оянд, зеро талабот ба кормандон афзуда аст. раиси шаҳри Москва Сергей Собянин сатҳи хуруҷи муҳоҷирон аз пойтахти Русияро дар соли 2020 40% арзёбӣ кард. Есть проблема, связанная с тем, что в Москве намного стало меньше мигрантов, процентов на 40 по отдельным оценкам. Это, конечно, влияет на рынок труда. коршиносон бар ин назаранд ки пандемияи ҷаҳонӣ Русияро аз кузури асосӣ дар муносибат бо Осиёи марказӣ, яъне муҳоҷирати меҳнатӣ маҳрум мекунад, зеро бозори меҳнатии Русия аҳамияти худро дар байни муҳоҷирони меҳнатии ин минтақа аз даст медиҳад.